анҷомхона ба сари варенӣ омадам. И варенӣ ай гелоскаи худмон ай ҳавлинмон. баъд бо ини ай олучаҳай ишам ами ҳавлини худмонай ами ту гелосу олуча ва амдара ай ҳавлини худмон оча маҳкам мекунад. баъд ина ё томат и дар тобистон ами помидораи ҳавлинмона оча мечинав мегира дар дег дар алов томат мекуна алов қати. баъд маззаи и томато айнао томатое ки ай магазин мехарику полностью фарқ мекуна, тамоман дигарай маззаи овқота дигар хел мекуна беҳад ба мазза. ҳозир се бучкаш мондай ами ясола мекунада захира и то се бучка тамом мешавад ки помидорои мақсад баромадагиро бо гирифта бо маҳкам мекунад. ҳоли бо ма да шумо нишон медим вақти ами томаторо маҳкам кардан шад дар дег алов қати. баъд бо ини хеле ай ёрам кабачкиҳои худмон ай кабачки десерт маҳкам мекунам. баъд ай севои ки нами мерезан ку дар замин ҳаваёро ҳам марамхи ҷамъ када павидло мекуна ёрам алов қати мекуна. ҳоли бо ма нишонтон медим вақти карданаш ами тирамоҳ даҳам маим севора ҷамъ када алов қати павидло мекуна беҳад ба мазза мешавад.